боз ҳам дуруд мефиристем ба якояки шумо бинандагони азизу арҷманд ва мухлисону алоқамандони риштаи бадминтон. мо гузоришҳои худро аз ҷараёни рӯзи охирини чемпионати минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтон давом медиҳем ва имрӯз чӣ тавре болотар ишора кардам, баргузории рақобатҳои финалӣ дар назар аст. айни замон даъват карда мешаванд ба корти якум ду нафар варзишгарони ҷавону умедбахш ва истеъдодҳои муваффақи кишвари Эрон. онҳо дар рақобатҳои марҳилаи 8 якниҳоӣ, 4 якниҳоӣ ва ним ниҳоӣ дастовардҳои хубе доштанд. бо пирӯзиҳо ва муваффақият ҷамъбаст карданд онро ва инак онҳо дар рақобати финалӣ инфиродӣ миёни бонувон ба масофи ҳам мераванд. фирдавс фуруғӣ аз Эрон ки варзишгари рақами 1 ин кишвар аст, чемпиони ин кишвар ҳам ба ҳисоб меравад. бар муқобили варзишгари рақами 2 кишвари худ Оида Иноятӣ бозӣ мекунад. ибтидо барои мову шумо доварони рақобати мазкур муаррифӣ мешаванд ва акнун варзишгароне ки дар ин рақобат иштирок мекунанд. бояд бигӯям ки риштаи бадминтон дар ҷумҳурии исломии Эрон хело ҳам рушд кардааст. дастоварду муваффақиятҳои бузурге онҳо ба даст оварданд ва қабл аз шурӯи рақобат ҳоло қуръакашӣ сурат мегирад. бояд яке аз варзишгарон минтақаи ки аз он аввалиншуда бозиро шурӯъ мекунад ва дигаре ки аввалиншуда партофтро анҷом медиҳад бояд интихоб намоянд. баъдан рақобат гӯем пас аз чанд лаҳза шурӯъ мешавад. хуб, чанд лаҳза барои машқу тамрин ва гарм кардани бадан ҳам ҷудо мешавад. сипас мо шумо ҷараёни ин рақобатро хоҳем дид. ва чӣ тавре болотар ишора кардам, ин риштаи варзиш дар ҷумҳурии исломии Эрон хело рушди бесобиқа дорад. инак 50 сол мешавад ки гӯем мураббиён барои тайёр кардани варзишгарони хубу боистеъдод кор карда истоданд ба натиҷаву дастовардҳои хуб ҳам дар сатҳи минтақа ва қитъаи Осиё аз ҷониби онҳо ба қайд гирифта шудааст. хуб, аз бозе ки дар рақобатҳои инфиродӣ варзишгарони Эрон ҳам ба рақобатҳо пайвастанд, мо шумо дида истодаем ки чӣ гуна онҳо ҳунарнамоии бисёр хубу арзанда нишон медиҳанд. ва дирӯз ҳам дар чанде аз финалҳое ки ман ишора кардам, фаъолона ҳунарнамоии варзишгарони эронӣ ба назар расид. хуб, фирдавс фуруғӣ бар зидди Оида Иноятӣ ки акнун баъд аз чанд лаҳза рақобати онҳо сурат мегирад. фирдавс фуруғӣ бо пиранҳои ранги сурх аст ва ҳарифи ӯ бо пиранҳои ранги кабуди баланд дошта майдондорӣ мекунад. бонувон тайёр ҳастанд ки ба рақобат пардозанд. интизор ҳастем ки ин яке аз бозиҳои ҷолибтарин дар рафти мусобиқаи мазкур гардад. ҳар ду якдигарро бисёр хуб медонанд, мешиносанд, аз ҳунару маҳорати якдигар огоҳии комил доранд ва ҳамзамон бо ин якҷо бо ҳам дар ҷамоатҳои таълиму тамринӣ доимо машқу тамрин мекунанд ва табиист ки ин имкон медиҳад то бигӯем ки имрӯз ҳарифоне бо ҳам рӯбарӯ шуда истодаанд ки аз якдигар шинохти пурра доранд ва ин бозие хоҳад буд ки аз ҳар ҷиҳат барои ҳардуи онҳо мушкил мешавад. финал аст, касе дучори бохт шудан намехоҳад ва албатта талош баҳри он аст ки
ин мусобиқаро бо касби нишони тилло ҷамъ баст намоянд. хуб ҳоло дар ибтидо андаке зимни иҷрои зарбаҳои худ дучори мушкилӣ аст фирдавс фуруғӣ. ҳисоб чӣ тавре мебинед 0-4 ба фоидаи ҳарифи ӯ оида иноятӣ аст. айни замон аввалин имтиёзи худро акнун ба даст овард фирдавс фуруғӣ ва ҳисоб боз ҳам тағйир меёбад. имтиёзи дуюмро ҳам инак ӯ соҳиб мешавад. ҳамзамон бо ин бинандагони гиромӣ бояд бигӯям ки ин лаҳзаҳо дар корти дуюм рақобати финалӣ байни наврасони то 15 сола ҷараён дорад. амиралӣ аҳмадлу аз эрон бар муқобили ҳамватанаш муҳаммад матин қосимӣ бозӣ карда истодааст ва онҷо чӣ тавре мебинем амиралӣ аҳмадлу андаке бартарӣ дорад. хуб нофаҳмӣ ба вуҷуд меояд байни фирдавс фуруғӣ ва довар. ва дахолати сардовар ҳам ин лаҳзаҳо лозим мешавад. ёдовар мешавад ки сардовари умумии мусобиқаи мазкур аз кишвари қазоқистон аст. аут ҳисоб айни замон акнун 2-6 мешавад. хуб аз финалҳое ки дирӯз ёдовар шуда бинандагони гиромӣ дар ҳар чораш варзишгарони кишвари эрон ғалаба карданд. аз ҷумла дар финали ҷуфтӣ байни писарон амиралӣ аҳмадлу бо ҳамроҳии муҳаммад матин қосимӣ бар варзишгарони кишвари ӯзбекистон пирӯзӣ ба даст оварданд 21-7, 21-8. майрамбек маҳамбетов ва абдулводуд муминовро онҳо шикаст доданд. сипас заҳро руботӣ бо ҳамроҳии айсан зароӣ дар баробари эзоза яхшиликова ва софия закирова аз кишвари ӯзбекистон ғалаба карданд дар 2 сет 21-11, 21-6. хуб боз ҳам баҳсу мунозираҳо ба вуҷуд омада истодааст. ин ҳолате аст ки айни замон мебинем нофаҳмӣ бештар мешавад ва боз дар корти дуюм ҳам албатта ҳамин гуна мушкилӣ аст ки онҷо ёвари сардовар мутахассиси эронӣ барои ба хато роҳ надодан боз ҳам ба назди довари масъули ин рақобат меояд то ин ки иштибоҳи ҷиддие сурат нагирад. хуб инҷо баҳс аслан атрофи он аст ки намин туби бадминтоне ки бо он рақобат давом меёфт фарсуда шудааст. зуд онҳо албатта аз кор мебароянд, гӯем хато нахоҳад буд. аз ин хотир дар ҷараёни бозиҳо намин мисли тубҳои бадминтон ҳам тез иваз карда мешаванд. аз санҷиш ҳоло мегзаронанд варзишгарон туби навбатиеро ки довар ба онҳо пешниҳод кард ва ҳеҷ мушкиле нест, бозиро давом додан мумкин. имтиёзи севюми худро ба даст меорад фирдавс фуруғӣ ва боз ҳам як имтиёзи дигар. ҳисоб чӣ тавре мебинед тағйир ёфта истодааст, аммо бартарӣ бениҳоят калон дорад ҳамоно оида иноятӣ.
ва инҷо акнун ӯ имтиёзи даҳуми худро соҳиб шуд. 4-10 ҳаст айни замон ҳисоб. агар имрӯз ҳам ба рафти баргузории рақобатҳо аҳамият диҳем, пас мушоҳида мешавад ки танҳо дар рақобатҳои ҷуфти омехта варзишгарон аз кишварҳои дигар имконияти пирӯзӣ ба даст оварданро доранд. Дар рақобатҳои ҷуфтӣ ва дар рақобатҳои инфиродӣ варзишгарони кишвари Эрон ҳам байни наврасони то 15 сола ва ҳам байни наврасони то 17 сола ба финал баромаданд ва аксари ин рақобатҳо бо иштироки худи варзишгарони эронӣ бар муқобили ҳамватанонашон сурат гирифта истодааст. бисёр ҳам хуб зарбаҳои Фирдавс Фуруғӣ буданд, аммо ҳамаи он бартараф шуд ва баъдан Оида Иноятӣ зимнан тавонист як партофти дигари муносиберо анҷом диҳаду ба ин тартиб гӯем дар сети якум андаке пешсафии худро таъмин кунад. 6-11 ҳаст айни замон ҳисоб. бори дигар метавонед бубинед лаҳзаҳои ҳаракати бисёр зебои ҳарду варзишгарро. дар дохил буд афтиши ин тӯб. чӣ тавре дидед зимни баҳо додан ба он Оида Иноятӣ андаке иштибоҳ кард ва боз як хатои дигар аз сӯи Иноятӣ ин лаҳза ба назар мерасад. пайдарҳам имтиёзҳои охирро акнун Фирдавс Фуруғӣ ба даст оварда истодааст. на акнун ба тӯб нарасид ин лаҳза Фирдавс Фуруғӣ, вагарна имкони баргардондани он вуҷуд дошт. бояд бигӯям ки ин ду нафар дирӯз дар рақобати финалӣ дар рақобатҳои ҷуфтӣ байни бонувон тавонистанд дар финал пирӯз шаванд ва онҳо бар варзишгарони мо Омина Охунқадам ва Мафтуна Шарипова ғалаба карданд. 21-13 ва 21-14 ҳисоб дар ҳамон финал ба қайд гирифта шуд. боз дирӯз Одил Суратӣ варзишгари дигари эронӣ дар рақобатҳои инфиродӣ бар ҳамватанаш Саид Муҳаммад Гулчин Қосимӣ ғалаба кард. 21-18, 21-11 ҳисоб ба қайд гирифта шуд. айни замон имтиёзи 14-уми худро соҳиб мешавад акнун Оида Иноятӣ ва дар сети якум ҳамоно бартарии ӯ нисбат ба ҳариф давом ёфта истодааст. боз ду имтиёзи дигарро илова кард. ба хазинаи имтиёзҳои қаблан ба даст овардааш инак ҳисоб 9-16. пайти якумро чӣ тавре мебинем? Иноятӣ бо бартарии худ пеш бурда истодааст. ҳисоб ҳоло тағйир ёфт 10-16. аут. ҳоло мебинем дар ҷараёни сети якум воқеан ҳам Фирдавс Фуруғӣ дучори
мушкилӣ ҳаст андаке. ва зимни муаррифии ин варзишгар ман ишора кардам, ки ӯ дар ҳамин сину сол дар Эрон варзишгари рақами 1 аст ва қаҳрамони ин кишварам ба ҳисоб меравад. ва имрӯз бар муқобили варзишгари рақами 2 Эрон бозӣ карда истодааст. ин рақобати гӯем саҳлу содае нест байни онҳо, ҳарчанд аз нигоҳи аввал чунин менамояд, ки он қадар бо шиддати тамом бо ҳам мубориза набурда истоданд баҳри дарёфти унвони қаҳрамонии мусобиқаи минтақавии Осиёи марказӣ. аммо ин танҳо нигоҳи аввал аст. аут имтиёз аз сӯи Фирдавс Фуруғӣ акнун ба даст оварда шуд. пай дар ҳам зарбаҳои хуб ва инак ҳисоб 14-17 мешавад. ҳоло дар сети аввал албатта умеди худро баҳри гӯем ба пирӯзӣ ноил шудан аз даст надодааст Фирдавс Фуруғӣ. боз як имтиёзи дигар олӣ буд. инҷо мавқеи холӣ мондаро самаранок истифода бурд. боз ҳам як хато аз сӯи акнун Оида Иноятӣ ба назар расид. ба гумони он ки аут мешавад тӯбро бо дасташ қабид, аммо дидем ки аслан он тӯб ба эҳтимоли зиёд ба дохили корт меафтид. ҳассосияти ҷолибе дар охири сети якум ба вуҷуд омадааст. як зарбаи дигари бисёр ҳадафмандона ва ба ин тартиб ҳисоб чӣ тавре мебинед акнун тағйир меёбад. 16-19. инак ҳисоб 16-20 мешавад. бинандагони гиромӣ, танҳо як имтиёзи дигар лозим аст то ин ки сети якумро бо ғалаба ҷамъбаст кунад Оида Иноятӣ. бисёр ҳамолӣ пай дар ҳам се зарба зад ва ниҳоятан ба Фуруғӣ даст дод ки имтиёзро аз худ кунад. акнун хато дар назди тур ва инҷо чӣ тавре болотар ишора карда буданд, дар охири рақобати мазкур ҳассосияти ҷолибе ба вуҷуд омадааст ва ҳамон тавре мебинем мо айни замон ҳисоб боз ҳам тағйир меёбад ва имкониятҳо барои Фуруғӣ боқӣ мемонданд, аммо на. ин лаҳза акнун зимни баргардони зарбаи ҳариф иштибоҳ кард. дар натиҷа 18-21 сети якум ҷамъбаст мешавад ва Оида Иноятӣ тавонист ки ин сетро ба фоидаи худ ҷамъбаст кунад. бар муқобили ҳарифи бисёр ҷиддии худ ӯ инҷо ғалабаи муҳимеро дар сети якум ба даст овард. аз эҳтимол дур нест ки бинандагони гиромӣ ин рақобат ҳатто се сет ҳам давом ёбад. гап дар сари он ки ин ду варзишгар чӣ тавре болотар ишора кардем аз ҳамдигар шинохти бисёр хубе доранд ва ҳатман дар ҷараёни сети дуюм Фирдавс Фуруғӣ кӯшиш мекунад то барои қаҳрамон шудан дар мусобиқа муборизаро давом диҳад.
вақти ҷудошда барои истироҳати варзишгарон ҳам инак ҷамъбаст мешавад ва онҳо боз мавқеи худро ишғол мекунанд. Рақобат бояд дар сети дуюм акнун давом ёбад. имтиёзи якумро ҳам дар ҷараёни оғози сети дуюми рақобат маъз оида иноятӣ ба даст овард. як иштибоҳи дигар аз сӯи Фирдавс Фуруғӣ ба назар мерасад. سه بر صفر. боз ҳам иштибоҳ аз ҷониби Фирдавс Фуруғӣ ба назар расида истодааст. ӯ зимни баҳо додан ба афтиши эҳтимолии туби бадминтони ҳариф. чӣ тавре мебинед? дуруст гӯем ҳисоби китоб карда натавониста истодааст ки аксари партофтое ки мо мебинем бо иштироки оида иноятӣ барои ӯ мушкилии зиёде ба вуҷуд меоранд. 5 бар 0 аст айни замон ҳисоб. як зарбаи дигар, аммо он аз доираи муайяншудаи корт берун шуд. 6 бар 0. агар ин минвол рақобат идома ёбад барои Фирдавс Фуруғӣ, пас дар сети дуюм гӯем бо ҳисоби бузург ҳам аз ҳариф шикаст хӯрдани ӯ эҳтимолият дорад. ҳафт бар 0 шуд акнун ҳисоб. ростӣ каман дар кам ҳолате мешавад, махсусан боз дар финал, ки ба пуррагӣ гӯем ҳатто дар ҷараёни як сет ҳамин гуна бартарии комили як варзишгар назар ба варзишгари дигар ба назар расад. чун риштаи бадминтон бисёр варзиши босуръат аст. инҷо зуд ҳар кадоме аз ҷонибҳо имтиёз мегиранд, аммо дар ҷараёни рақобати мазкур мо дида истодаем ки танҳо як тараф бартарӣ дорад ва инам оида иноятӣ аст ки дар рақобат бар ҳамватанаш Фирдавс Фуруғӣ ҳоло пешсаф мебошад. ҳисоб 8 бар 0. хуб, танҳо аввалин имтиёзи худро инак соҳиб шуд Фирдавс Фуруғӣ. аут ва инак ҳисоб чӣ тавре мебинем 8 бар 2 мешавад. бениҳоят зарбаи қавӣ баргардонда натавонист ин зарбаро акнун Фирдавс Фуруғӣ. дар натиҷа ҳисоб 9 бар 2 мешавад.
агар ба рӯзҳои қаблии баргузории рақобатҳо бо иштироки бонувони мазкур таваҷҷӯҳ кунем, бинандагони гиромӣ, пас мебинем ки онҳо тавонистанд дар рақобатҳои марҳилаи қаблӣ бисёр натиҷаҳои хуберо ба қайд гиранд. махсусан Фирдавс Фуруғӣ дар ҷараёни рақобати рӯзи гузашта дар даври нимниҳоӣ Диана Гарамова, варзишгари бо таҷрибаи кишвари Ӯзбекистонро дар 3 сет мағлуб намуд. 18-21 сети якум ба фоидаи Диана Гарамова ҷамъбаст шуд ва дар 2 сети баъдӣ 21-17, 21-13 маҳз Фирдавс Фуруғӣ ғалаба кард. ҳарифи имрӯзаи ӯ Оида Иноятӣ бошад. Дар даври нимниҳоӣ Мариям Аслияноваро бе ягон имконияти зиёдатӣ мағлуб кард. Варзишгари кишвари Қазоқистон 21-7, 21-17 аз ҷониби ӯ таслим карда шуд. ҳоло чанд лаҳзаи беҳтарини амалу ҳаракати варзишгаронро дар корт дар оғози сети якум такроран мебинед. ва инҷо бояд бигӯям ки бартарии бисёр калони Оида Иноятӣ назар ба Фирдавс Фуруғӣ ба назар расида истодааст. ёздаҳ бар 4 мешавад айни замон ҳисоб. оҳистаак тубе ки акнун ба назди тур партофт карда шуда аз ҷониби Иноятӣ имтиёзи навбатиро ба ин варзишгар меорад. бениҳоят хуб чӣ тавре мебинед аз минтақаи охири корт истода зарбаҳоро хавфноку бисёр маҳкам ҷониби нимаи майдони ҳариф равон карда истодааст Оида Иноятӣ. дар натиҷа ҳарчанд баъзе аз онҳоро бармегардонад Фирдавс Фуруғӣ, аммо ба пуррагӣ аз ӯдаи бартараф кардани ҳамаи онҳо намебарояд. бонувони эронӣ рақобатҳоро дар мусобиқаи мазкур аз даври чаҳорякниҳоӣ шурӯъ кардан, аслан дар рақобатҳои инфиродӣ албатта дар назар дорам. бо дар назар дошти он ки андаке таҷрибаи онҳо зиёд аст, аллакай дар даври ҳаштякниҳоӣ онҳо озод буданд. хуб фикр кард ки Фирдавс Фуруғӣ дар лаҳзаи қаблӣ имтиёз аз ҷониби ӯ ба даст оварда шуд, аммо чӣ тавре дидем то ба охир мубориза бурд Оида Иноятӣ ва ҳамон имтиёзро ҳам аз худ кард. бисёр ҳамзебо бубинед чӣ гуна олӣ баргардонда истода зарбаҳои ҳарифро Фирдавс Фуруғӣ. акнун навбат ба иҷрои зарбаҳо аз сӯи ӯ аст, вале на ноком мешавад. албатта дар бадминтон мисли теннис ҳам ҳуҷум кардану ҳам дифоъ кардан бояд дар як сатҳи бисёр хубе бошад. агар дифоъ карда тониву зимни ҳамла
ба хато роҳ диҳӣ, ин ҳам чандон гӯем натиҷаовар нест ва ҳамчунин ҳолати баръакс низ қобили қабул нест. оидаи ноятӣ дар даври чаҳорякниҳоӣ муслимабону султонқуловаро аз кишвари ӯзбекистон мағлуб карда буд. Он ҳам дар 2 сет 21 бар 14, 21 бар 10. ва Фирдавс Фуруғӣ бошад бар Дарья Бриткова варзишгари кишвари Қазоқистон ғалаба кард 21 бар 13 ва 21 бар 15. сипас боз натиҷаҳои онҳоро ман дар даври нимниҳоӣ ҳам ёдовар шудам ки Фирдавс Фуруғӣ Диана Гарамоваро шикаст дод ва ҳамдастааш оидаи иноятӣ бошад бар варзишгари кишвари Қазоқистон ғалаба кард. ин лаҳза акнун ба иноятӣ муяссар нашуд ки тӯбро аз корт гузаронад, аз тури албатта гузошта шуда гузаронад. тарзи бозӣ ва амалу ҳаракати варзишгарони кишвари Эрон дар корт албатта дар қиёс бо варзишгарон аз кишварҳои дигари минтақа тафовут дорад. агар аҳамият дода бошед, онҳо хело ҳам васеъ бозӣ мекунанд, тамоми гӯем минтақаҳоро кӯшиш мекунанд самаранок истифода баранд ва боз махсусан вижагии дигари ҳунари онҳо ин доштани зарбаҳои қавӣ аст ки бештар аз албатта қисми охири корт ин зарбаҳо иҷро мешаванд. дар назди тур бори дигар зимни баҳо додан ба лаҳзае ки имкони имтиёзгирӣ буд ба хато роҳ медиҳад. Фирдавс Фуруғӣ агар аҳамият дода бошад, аллакай ӯ аз он истиқбол мекард ки имтиёзро аз худ кардааст, вале ин тавр нашуд ва иноятӣ тавонист ҳамон зарбаро баргардонад. баъдан имтиёз аз ҷониби ӯ ба даст оварда шуд. ҳабдаҳ бар 10 аст айни замон ҳисоб дар ҷараёни сети дуюми рақобати бонувон ва ин лаҳза боз ҳам аут мешавад ва Фирдавс Фуруғӣ бениҳоят нурӯзӣ аст аз худ. фарқ бениҳоят калон шуд, мисле ки дар оғози сети дуюм дида будем. ман ҳамон тафовути 8 имтиёзи дигар пора ба вуҷуд меояд. 18 бар 11. як зарбаи дигари бисёр ҳам дақиқ ва рост аз ҷониби оидаи иноятӣ. эҳтимолияти то сет албатта тӯл кашидани ин рақобатро болотар ишора карда будам, аммо чӣ тавре мебинем умуман Фирдавс Фуруғӣ муқобилият нишон додан наметавонад. ҳисоб айни замон 20 бар 11 мешавад ва танҳо як имтиёзи дигар акнун лозим аст ба оидаи иноятӣ то ин ки тавонад ин рақобати бисёр муҳими финалиро ба фоидаи худ ҷамъбаст кунад. зарба бисёр қавӣ буд, аммо аз тур нагузашт. аслан баландии тури мазкур дар рақобатҳои расмӣ бинандагони гиромӣ 1 метр 55 сантиметр муайян шудааст. байни калонсолон
ба назарам байни Наврасон ҳам он қадар тафовут надорад он. бисёр олӣ бозӣ кард, бисёр олӣ бозӣ кард Фирдавс Фуруғӣ, чанд зарбаи бисёр қавӣ ҳарифро баргардон, аммо ба ҳар ҳол дар ниҳояти кор имтиёз аз ҷониби Оидаи Иноятӣ аз худ карда мешавад. 21-12 акнун сети дуюм ҷанбаст мешавад. Сети якум 21-18 ба ин тартиб ҳисоби умид 2-0 ва Оидаи Иноятӣ дар рақобатҳои чемпионати минтақавии риштаи бадминтон байни наврасони то 17 сола дар шаҳри Душанбе тавонист унвони қаҳрамониро ба даст орад. Ӯ дар як бозии ҳассос ва мушкил бар муқобили ҳамватанаш варзишгари дигари гӯем муваффақи Эрон Фирдавс Фуруғӣ ин натиҷаро барои худ таъмин кард ва воқеан ҳам бисёр арзанда ва зебо бозии финалии онҳо сурат гирифт. Бояд бигӯям ки ин дастовард, ин натиҷаи бисёр хубу арзанда аст барои Оидаи Иноятӣ ва қаҳрамониро дар мусобиқаи мазкур акнун ба ӯ воқеан ҳам метавонем табрик ҳам гӯем ки тавонист зимни иштироки худ инак соҳиби нишони дуюм шавад. Дирӯз ӯ бо ҳамроҳии Фирдавс Фуруғӣ дар рақобатҳои ҷуфтӣ ҳам қаҳрамон шуда буданд. Ин ғалаба муборак бошад ва мо боз гузоришҳои худро чанд лаҳза пас давом медиҳем. ҳамаи ҷуфтҳое ки иштирок карданд тавонистанд то ба финал бароянд ва аксари рақобатҳо дар бозиҳои финалӣ маҳз бо иштироки варзишгарон аз кишвари Эрон байни худи онҳо сурат гирифт. акнун даъват мешаванд гурӯҳи варзишгароне ки дар рақобатҳои дигар иштирок карданд ва ҳоло штаб мебинем намояндаҳои Қазоқистон, Узбекистон ва Эрон даъват мешаванд. ин бонувон дар рақобатҳои инфиродӣ иштирок карданд байни наврасони то 17 сола ва ҳоло штаб мебинем барои тақдим кардани ҷоизаҳо ҷаноби Ҷасим Кансо, ноиби президенти Федератсияи ҷаҳонии бадминтон даъват мешавад. варзишгари кишвари Қазоқистон ки дирӯз дар рақобатҳои даври нимниҳоӣ ноком шуд, сазовори ҷои сеюм мешавад Мариям Аслянова ва ҳамчунин дар баробари ӯ
Диана Гаранова, варзишгари кишвари Узбекистон, ҳам сазовори медали биринҷӣ шуд. Дар рақобати финалӣ чӣ тавре мо дидем, варзишгари кишвари Эрон Фирдавс Фуруғӣ мағлуб гардид, ӯ сазовори медали нуқра мешавад ва ҳамдастаи ӯ Оида Иноятӣ сазовори медали тилло мегардад. Ва ҳоло боз ҳам суруди миллии кишвари Эрон садо медиҳад.